нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом аз телевизиони симои шаҳри Панҷакент манзуратон аст. Ассалому алайкум. бо иқдоми соҳибкор Шермаҳмад Ҷӯрабоев дар деҳаи ёрии ҷамоати деҳоти ёрӣ 10 синфхонаи иловагӣ бо утоқи корӣ сохта ба истифода дода шуд, ки дар маросими ифтитоҳи он намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти Академияи миллии илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон Фарҳод Раҳимӣ, муовини раиси вилояти суғд Зариф Мирдадо ва раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода иштирок намуданд. соҳаи маорифро дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати мамлакат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон меҳварӣ унвон карданд ва соҳибкорону шахсони хайрхоҳ инро ба кори амалӣ пуштибонӣ менамоянд. Сокини деҳаи ёрии шаҳри Панҷакент соҳибкор Шермаҳмад Ҷӯрабоев васияти падари раҳматиашро, ки бо маблағи барои ба ҷо овардани маросими ҳаҷ захира кардааст, дар маҳаллаи фушуни деҳаи ёрӣ мактаби нав бунёд карданӣ буду бо амри тақдир ба ин рӯз нарасид ба ҷо овард. бо талошу кӯшиши ӯ ва дастгирии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар муддати кӯтоҳ дар ин маҳаллаи канории деҳа 10 синфхонаи барҳаво ва хонаи омӯзгорон сохта ба истифода дода шуд. дар маросими ифтитоҳи муассисаи таълимии нав намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти Академияи миллии илмҳои ҷумҳурӣ Фарҳод Раҳимӣ, муовини раиси вилояти суғд Зариф Мирдадо, раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ иштирок ва суханронӣ намуда ба Шермаҳмад Ҷӯрабоев барои ин иқдоми шоиста изҳори сипос намуда, омӯзгорону хонандагон ва сокинони маҳалларо бо ифтитоҳи таълимгоҳи нав муборакбод намуданд. бинои нав дорои 10 синфхона буда дар он 480 нафар хонандагон дар ду баст таҳсил карда метавонанд. намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти Академияи миллии илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон Фарҳод Раҳимӣ, муовини раиси вилояти суғд Зариф Мирдадо ва раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо рафти сохтмони иншоотҳои гуногуни шаҳру деҳоти Панҷакент шинос шуданд. тибқи нақшаи омодагиҳо ба таҷлили ҷашни 35-умин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бунёди беш аз 1000 иншооти таъиноти гуногун пешбинӣ шуда, давоми 9 моҳи гузаштаи соли равон 96 иншоот мавриди истифода қарор гирифтааст. хабар медиҳад дафтари матбуотии раиси шаҳри Панҷакент. намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти Академияи миллии илмҳои ҷумҳурӣ Фарҳод Раҳимӣ, муовини раиси вилояти суғд Зариф Мирдадо ва раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ аз як қатор иншоотҳои бунёдшаванда ва коргоҳҳо дида намуданд. онҳо бо рафти бунёди биноҳои баландофшона дар хиёбони Рӯдакии шаҳр шинос шуда, бо бинокорон суҳбат карда ба соҳибкор барои ин иқдоми шоиста изҳори сипос намуданд. ҳамчунин ҳоло дар шаҳр аз ҷониби соҳибкорон 9 бинои истиқоматии баландофшона бо марказҳои тиҷоратию истеҳсолӣ бунёд мешавад. боздид аз коргоҳи хусусии истеҳсоли хиштҳои ороишӣ, ки сокини ҷамоати деҳоти Чинор Ҷӯрабой Ғафоров дар ҳавлияш бунёд намудааст ва маҳсулоташ аллакай харидорони зиёд пайдо кардааст, таъссуроти нек гузошт ва ин таҷрибаи ӯ шоистаи тарғибу пайравӣ дониста шуд. қайд гардид, ки мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ба ӯ барои васеъ намудани коргоҳ ва зиёд кардани истеҳсоли маҳсулот замин ҷудо намудааст. дар бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии деҳаи Бӯстондеҳи Саразм, ки бо дастгирии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр аз тариқи ҳашар бунёд шудааст, корҳои охирини омодагӣ барои пазироии хонандагон ҷараён дорад. ҳамчунин таъмиру таҷдиди беморхонаи амрози сироятии шаҳр, ки бо дастгирии созмони ЮНИСЕФ ва мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент идома дорад. зимни боздид аз коргоҳи истеҳсоли мис дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди корхонаи муштараки Зарафшон иттилоъ дода шуд, ки дар ин корхонаи азим, ки ҳоло сохтмонаш идома дорад, баъди ба истифода додан барои беш аз 200 нафар ҷойи кор бо маоши баланд муҳайё карда мешавад. президенти Академияи миллии илмҳои ҷумҳурӣ Фарҳод Раҳимӣ ва ҳамроҳонаш ҳамчунин аз ҷамъияти саҳомии пӯшидаи мармари Зарафшон, ки дубора ба кор шурӯъ намудааст, сардхонаҳои соҳибкорон Қурбонов ва Шокир Азизмуродов дар ҷамъияти деҳоти Лоиқ Шералӣ, ки он ҷо ҳоло себу ангур нигоҳдорӣ мешавад, бунёди меҳмонхонаи нав дар маркази тиҷоратии Ашани деҳаи Ғӯсар дида намуда, ба ин иқдоми онҳо баҳои баланд доданд.
барномаро идома медиҳем. дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент муаррифии маъракаи корвони хизматрасонии тавонбахшӣ ва таъминоти эҳтиёҷмандон бо воситаи ёрирасон баргузор гардид. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. шахсони имконияташон маҳдуд чунин нафарон баробари шахсони солиманд. онҳо баробари ҳама таҳсил мекунанду дар ягон корхонаву ташкилот фаъолият менамоянд. онҳо аз мо ягон камие надоранд барои он ки ин нафарон дар зиндагӣ бо дили гарм ва умеду орзуҳои зиёд зиндагӣ кунанд. аз мо танҳо як сухани нарм гуфтан, муносибати хуб доштанд, эҳтиром кардани онҳо ва то ҳадди имкон дастгирӣ карданамон бас асту халос, зеро ҳеҷ кас пешомади қисматашро намедонад. дар толори хурди мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент муаррифии маъракаи корвони хизматрасонии тавонбахшӣ ва таъминоти эҳтиёҷмандон бо воситаҳои ёрирасон ки бо фармоиши вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ шудааст баргузор гардид. дар ҷаласа муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибӣ, директори корхонаи давлатии заводи протезию ортопедии шаҳри Душанбе Шерхон Каримов, кормандони бахши ҳифзи иҷтимоии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, роҳбарияти сохтори госпиталӣ, кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ ва дигар шахсони масъул ширкат доштанд. зикр гардид ки мақсади роҳандозии корвони хизматрасонии тавонбахшӣ таъминоти эҳтиёҷмандон бо воситаҳои техникии тавонбахшӣ ва баландбардоштани сатҳи иттилоотии кормандони шабакаҳои муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ, хизматрасонии тавонбахшӣ ва ҳифзи иҷтимоии шахсони маъюб ҷиҳати фароҳам овардани муҳити мусоид бо имкониятҳои баробар мебошад. дар фарҷом барои дастрас намудан ба эҳтиёҷмандон як миқдор воситаҳои ёрирасони тавонбахшӣ ба мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр тақдим гардид. хизмат ба ватан қарзи ҳар як фарди ба нангу номуси миллат аст. ҳимояи марзу буми кишвар муҳимтарин вазифаи шаҳрвандист. ихтиёран ва бо амри дил ба хизмати модар ватан рафтан ин нишонаи ҷасорату мардонагист. яке аз ин нафарони ватандӯст сокини шаҳри Панҷакент Зафар Мансурзода бо хоҳиши худ барои адо намудани хизмати модар ватан ба комиссарияти ҳарбии шаҳри Панҷакент муроҷиат намуда пеши худ мақсад гузоштааст ки бо азму иродаи қавӣ ва ҳисси миллӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шуда бо сари баланд қарзи фарзанди хешро дар назди халқу ватан сарбаландона адо намуда бо гузаштани мактаби мардонагиву далерӣ ба назди аҳли хонаводаи хеш баргардад. мусоҳибаи мо дар ин мавзӯъ. ман шаҳрванд Мансурзода Зафар бо хоҳиши худам ба хизмати модар ватан рафта истодам. аз ҷавонони шаҳри Панҷакент хоҳиш менамоям ки ба хизмати модар ватан раванд ва мардонавор хизмат карда бо сари баланд ба хона баргарданд. ман аз хурдӣ орзу доштам ки ба хизмати модар ватан бо хоҳиши худ равам, чунки ранги падарам бо хоҳиши худ рафта будам. мо ҳам ба касби падар нигоҳ карда бо хоҳиши худ рафта истодам. ҳамшаҳриёни азиз, ман аз маҳалли ман ҷияни худам мактаба хонда тамом карда, мактаби Россия юристия тамом карда омад ва бо хоҳиши худаш бо виҷдони покаш имрӯз омад ки Россия омад ки ман ба хизмати модар ватан мерам. ман модарам ватанамро дӯст медорам, муҳофизат мекунам гуфта мана имрӯз мо гуселаш мекунем. худо хоҳад бо сари баланд рафтост, бо сари баланд бо пешвоз мегирем, бо воситаи ҳамин симон нишон медиҳем ки ҳамин софдилона хизмат карда омад. худо хоҳад ба ҷавонон таслия медиҳам ва илтимос хоҳиш мекунам ки ба ҳар куҷо рус нашаванд. модарошон падарошон ки биён ҳозир шароитон нақ шудагӣ, агар ҳам падару модарое ки фарзандошонро гирифта мебиён вақти савганд ёд кунӣ, мо ваъда метиҳем ки онҳоро мебарем ҷои хизмати фарзандошонро мебинанд, бо дили пур бо мебиён. барои ҳамон аз шаҳрвандони шаҳри Панҷакент шаҳру деҳоташ хоҳиш мекунам ки падару модарони азиз, фарзанди ман якта писар буд, рафта хизмат карда омад, як солҳоям хонда, якта фарзанд буду хизмат карда омад. набошад гуфт ки ман бари домани модарам намешинам, ман мардҳо кадишинам мегӯям ки ин бари домани модараш дига ин якта фарзанд хизмат накардааст. ору номус гуфта рафта хизмат карда омад. бароям хоҳиш мекунам ки ҳама падару модарои меҳрубон азизо, фарзанд азиз, барои ҳамаи мо калом мекунем.
тарбия мекунем, набошад фарзандои мардум моро муҳофизат кардост ки шабо тинч хомерем. Падару модаро хоҳиш ки худотон гирифта бетон ҷои ҳамо хизмати фарзандотонро бурда нишон метем, бо як сари баланд рафта мебетон. худи военкомат ҳамин чиза ташкил мекунанд, мошин ташкил мекунем, рафта мебетон. хоҳиш ки фарзандотонро гирифта ба назди военкомат комиссарияти ҳарбӣ ҳозир шаветон. барномаро идома медиҳем. аҳли ҳунармандони театри академияи драмавӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ бо сафари ҳунарӣ ба шаҳри Босонияи Панҷакент омаданд. дар кӯхи фарҳанги шаҳри Панҷакент намоишномаи баъди мурдан хоҳ биёӣ хоҳ наё манзури тамошобинон гардид. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. аҳли гурӯҳи эҷодии театри давлатии академияи драмавӣ ба номи устод Абулқосим Лоҳутӣ бо сафари ҳунарӣ ба шаҳри Босонияи Панҷакент омаданд. дар кӯхи фарҳанг намоиши мавсимии 93-юми театрии мазкур таҳти унвони баъди мурдан хоҳ биёӣ хоҳ наё рӯи саҳна гузошта шуд. пеш аз ин намоишнома нахуст муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибӣ ба сухан баромада ҳунармандонро ба шаҳри Босонияи Панҷакент хушомадед гуфта дар бораи фаъолияти театри драмавӣ ба номи устод Абулқосим Лоҳутӣ ибрози андеша кард. воқеан театр мактаби ҳаёт ва оинаи зиндагӣ аст. театр дар намоишҳои худ порае аз ҳаёти инсонҳоро бостоб карда моро дар ҷараёни воқеату рӯйдодҳои зиндагӣ қарор медиҳад. ҳайати эҷодии ин театри маъруфи кишварамон аз оғози ба фаъолият шурӯъ кардан то ба имрӯз марҳалаҳои мухталифи эҷодиро тай карда дар ростои тарбияи маънавии аҳли ҷомеа, бостоби саҳнаҳои ибратомӯзи зиндагӣ, ҳидояти мардум ба роҳи дурусти ҳаёт, накӯиши бадӣ ва ситоиши некӣ дар байни инсонҳо нақши муҳим бозидааст. сипас ҳунарпешаи шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон роҳбари театр Лутфулло Давлатзода барои истиқболи гарму самимӣ аз ҷониби мардуми бо фарҳанги шаҳри Панҷакент изҳори сипос намуд. ҳозир хонаи хоҳарам 2 моҳ ба 3 моҳ ба як бор равам агар вай хоҳарам биёед акҳо биёед мегӯду таги дилаш ба мегӯд ки ин чӣ омада бошад, барои чӣ омада бошад. худи меҳмонӣ рафтан ҳозир метарсед ки меҳмонӣ равед, лекин мо Панҷакенти бостонӣ натарсида омадем. аз роҳбарияти шаҳри бостонӣ миннатдор ҳастем. оно гуфтанд ки биёед, натарсед, мо ҳамина бовар дорем. хуш омадед, саҳат саломат бошед. мо дар хизмати шумо. агар як зарраи ҳунарнамоии мардуми мо ба шумо писанд ояд, барои мо сарамон дар осмон. ин тарсакҳои шумо баст. саломат бошед. ҳамзамон аз ҳайати меҳмонон ҳунарпешаи мардумии ҷумҳурии Тоҷикистон Ортиқ Қодир дар бораи мазмуну муҳтавои намоишномаи баъди мурдан хоҳ биёӣ хоҳ наё ибрози ақида кард. сафари мо албатта ҳам бо ташаббуси раиси шаҳри Панҷакент бародари бисёр азизи мо Абдулхолиқ Холиқзода, бо ташаббуси ҳоҷи Авлашшоҳ ва сарвари театри мо ҳунарпешаи шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Лутфулло Давлатзода ин сафар баргузор мегардад ва анъанаи бисёр неки театр ба ҷо оварда мешавад. баъди мурдан хоҳ биёӣ хоҳ наё як ҷанбаҳои иҷтимоӣ дорад, ахлоқӣ дорад, барои хусусан насли наврас ба хотири қадршиносӣ аз пайвандон, хоса аз волидон, падару модар, احترام آنها را به جا آوردن بسیار جنبه قوی تربیوی دارد. бояд гуфт ки муаллифи намоишнома драманависи тоҷиктабори ҷумҳурии Ӯзбекистон Хурсанд Холиқов буда онро ҳунарпешаи шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон саркоргардони театри драмавӣ ба номи Лоҳутӣ Султон Усмонов дар риштаи масака ба саҳна гузоштааст ки дар он атрофи мавзӯи меҳру муҳаббати инсондӯстдорӣ, иззату эҳтиром дар оила ва ҳурмати падару модар сухан рафта ҳар як тамошобинро дар роҳи росту анҷоми амалҳои неки инсонӣ ҳидоят мекунад. омадед марданҷон, бо ин қадар дер карде? вай акои аваз чанд бор омада пурсидам, надонистам чӣ гӯям.
یگان واقعا روی داد از شما میپرسم دیهی همسایه رفته بودم زنک استا حامید را گور و چوب کرده برگشتم خیر چیلوچ در این دنیا هممون امانته یک روز به یک روز پسرش پسر یکه و یگانش به جنازه پدرش نامد زنک نه موسفید را مردم دیه به خاک سپردند فرزندم گپی بیکار بوده زنک بیکار وقتی بیماری یک کاسه آب درازت نکند روز مردن به جنازت نآید یک کف خاک به گورت نپرتاید چون این فرزند چی لازم زنک عاقبت کار ما هم همین است این خیلی نگویده از دهانتون شمال برد نیتی بد نکنید نیتی بد؟ به من نگاه کن زنک پسر کلانیت بار آخری کی آمده خبر گرفته بود خیلی یک دو ماه شده نه 7 ماه و 13 روز توبه کردن پسرت بوستان چی؟ کی آمده بود؟ حالا کی 6 ماه می شود پسرت دوستان رو فقط باشد در تلویزیون میبینی دخترت گلستان چی؟ خانهش در دیگه همسایه 1 ساعت راه لیکن با آمدن وی ملکه 6 ماه می شود یا دروغ میگم زنک طرفی بچه‌ات نگیر намоишномаи мазкур аз ҷониби тамошобинон хеле гарм пазируфта шуд. Ин аз он шаҳодат медиҳад ки мардуми сарбаланди Панҷакенти Бостон дӯстдор ва муштоқи намоиши чунин саҳнаҳои ибратомӯз ҳастанд. дар интиҳо ҳунарпешаи халқии ҷумҳурии Тоҷикистон Афзалшо Шодиев бо чанде аз суруду оҳангҳояш қалби ҳозиринро шод намуд. هر زمان از زندگانی بیشتمم پندی دیگر که درختی عمر دارد ریشه پیوندی دیگر گر خیرتمند شیمان رفت از روی زمین باز در روی زمین آید خیرتمندی دیگر ёдрас мешавем ки намоишномаи баъди мурдан хоҳ биёӣ хоҳ наё то санаи 18 октябри соли равон соати 17:30 дар толори кохи фарҳанги шаҳри Панҷакент манзури тамошобинон мегардад. гузориши Муинса Атамулоева ва Хаём Ҷораев. бинандагони гиромӣ дар ҳамҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. саломативу сарбаландии ҳар яки шумо орзуи ҳамешагии мост. хайр.